که بوسه زنم بر مزار تو. ای مادر به جان و دلی من صدای توست. آه مادرم مادرم جان، مادرم مادرم. ای
хондани ман ана модари ман аст. Падарам набемон, танҳо мемонам гуфта, модарам гуфт ки аз сари бачаам кор мекунам, говтам нигоҳ мекунам, авқотам мепазам, шоктам мешум, ҳамаша мекунам, бачаам дуо бите браво кунам. модар азиз аст. вақте ҳаст падару модар ба қадраш намерасед. ҳаст. ман ҳамиқа кардам, бо мегам ҳичи накардам. барои чи? ҳама чи дастамда буд. лекин модарма нигоҳ карда натонистам, падарма соз нигоҳ карда натонистам. барои чи? ҳозир месам кӯдакома мегум, набирома насиҳат мекунам ки шукрона кунед. мара нигоҳ накардем, модаратона нигоҳ кунед, дуо бигиред.